салом дӯстон, дар бораи Манчестер Юнайтедро тарк кардани Криштиану Роналдо дар ҳамин равзанаи трансферӣ хабарҳои боваринок нашр мешаванд. Дирӯз васоити ахбори омад дар Англия навиштанд ки футболбози португалӣ ба дастаи рафтанӣ аст ки имконият ва қудрати дар Лигаи Чемпионҳо муборизаи ғалаба карданро дорад. Пеш аз анҷоми карьера Роналдо мехоҳад рекорди ҳамин мусобиқаро ба номи худаш сабт кунад. Ӯ 6 маротиба чемпиони бонуфстарин мусобиқаи клубӣ шуда нест. Ин рекорд ба як футболбози Реал Мадрид тааллуқ дорад. Акнун мо мегӯем ки Роналдо ба кадом даста гузаштанӣ аст. Агар то охир видеои моро тамошо кунед, аз ин огаҳӣ пайдо хоҳед кард. Дӯстон, ягон рӯзе нест ки мо бефутбол бошем ва имрӯз низ моро то рақобатҳои интизор аст. Дар Англия Арсенал бо Ливерпул барои рохат гирифтан ба финал рақобат мебанданд. Дар Испания Атлетик Билбао дар майдони худ дар Кубоки Испания Барселонаро пешвоз мегирад. Дар Италия Рома кӯшиш мекунад мухлисони худро шод намояд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Стивен Джерард ба Астон Вилла гӯё ки ҳайати соли 2013 Ливерпулро ҷамъ карда истода бошад. Гапу хабарҳо ҳастанд ки сармураббии кунунии Астон Вилла ба ҳайати Бирмингемиҳо собиқ ҳамдастааш Луис Суарезро даъват карда нест. Шартномаи кунунии ҳамлагари уругваӣ бо дастаи Атлетико тобистони соли 2022 ба анҷом мерасад. Ӯ метавонад бепул ба дастаи кишвари Англия биёяд. Гуфта мешавад ки худи Суарез ҳам зидди баргаштан ба Англия нест. Ӯ қаблан ин ҷо дар Ливерпул корномоиҳои бузург мекард. Вале суоли асосӣ ин аст ки оё сатҳ, сурат ва шиддати кунунии Премер-лигаи Англияро тоқат карда метавонад ё ин ки на. Шояд мухлисон айни ҳол ба бозиҳои Суарез кам таваҷҷӯҳ дошта бошанд, вале ӯ ба фарқ аз мавсими гузашта натиҷаҳои хеле заиф дорад. Суарез дар мавсими ҷорӣ мавқеи мустаҳкам дар ҳайати асосии мадридиё надорад. Джерард аллакай як бозингари собиқи Ливерпул Филиппи Каутиниро ба Англия баргардонд. гуфта мешавад ки барои ҷалби Суарез шахсан Джерард тарафдор аст. Агар Стиви бозингарони пешинаи Ливерпулро дар Астон Вилла ҷамъ кунад, метавонад худашам ба ҳисси мураббии бозикунанда вориди майдон шавад. Агар Суарез биёяд, бигзор Старриҷам биёяд ва ҷуфти онҳо боз ҳамагонро тасхир кунанд. мухлисони Ливерпул аз он метарсанд ки Джерард, Милнер ва Хендерсонро аз онҳо нагирад боз. гуфта ки бар ин шартномаи Милнер тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. бо чунин тартиб ҷараёни гирифтани кор Астон Вилларо метавон Виллапул ё Ливерпул ду ном кард. боварӣ аст ки бо омадани Суарез ба дастаи шаҳри Бирмингем мухлисони Ливерпул аз бозиҳои Англия на танҳо рақобатҳои Ливерпулро тамошо мекунанд, балки бозии Астон Вилларо ҳам бесаброна интизор мешаванд. ҳама омадани бозингарони зиёдро ба Ньюкасл интизор доштанд, вале дар асл мебинем ки ҳамаро Астон Вилла гирифта истодааст. тавре медонед ПСЖ тамоми корро барои он анҷом дода истодааст, то Килиан Мбапперо дар ҳаяташ нигоҳ дорад. баъзе аз ҷузъҳои шартномаи эҳтимолии ҳамлагари 23 сола маълум гардиданд. тибқи хабарҳо парижиҳо ба Мбаппе қарордоди муҳлаташ то соли 2024-ро пешниҳод мекунанд ки тибқи он ҳамлагари фаронсавӣ соли 2023 метавонад ба дастаи дигар гузарад. президенти ПСЖ Насир Ал-Хелайфӣ мақсад дорад ки Мбаппе дар ҷоми ҷаҳони кишвари Қатар ба ҳайси футболбози ПСЖ бошад. Килиан бошад ба Реал ваъда додааст ки ба ҳайси агенти озод ба дастаи шаҳри Мадрид мегузарад. агар Мбаппе ба шартҳои ПСЖ розӣ шавад, аз тарафи Реал дигар ягон пешниҳод ба ӯ нахоҳад шуд. дар Мадрид оромона ба ин гуфтаҳо назар меандозанд, вале мадридиё дигар интизор намешаванд. Реал бовар дорад ки Мбаппе ақидаашро иваз намекунад, вале моҷаро он аст ки ба сари мисли черепашкаи ӯ на танҳо роҳбарияти ПСЖ, балки аҳлу пайвандонаш низ фишор оварда истодаанд. аз он вақте ки Реал Мадрид расман ба Мбаппе муроҷиат мекунад, онҳо бояд ПСЖро дар ин бора огоҳ созанд. ҳамлагари 23 сола аз дастаи шаҳри Мадрид хоҳиш кардааст ки то бозии Реал ва ПСЖ дар даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо ягон гуна пешниҳод нашавад. бигзор гуфташуниндаҳо пас аз ин марҳилаи мусобиқа оғоз ёбанд. Мбаппе соли гузашта аз тарафи худ ҳамаи корро барои он анҷом дод ки ПСЖ аз рафтанаш пул кор кунад. новобаста ба ин хабарҳо чунон менамояд ки Мбаппе аз ақидаи худ намегардад. агар ӯ ба шартҳои ПСЖ розӣ шавад, ин маънои падруд гуфтан ба орзуи дар Реал Мадрид бозӣ кардан хоҳад буд.
Криштиано Роналдо оҳиста-оҳиста бори худро ҷамъ карда аз Манчестер Юнайтед рафтанист. Шумо амалҳои ӯро дар вақти иваз карданаш дидед? Курткаашро ба замин мепартофт, ба атрофиён нигоҳ намекард, қариб гиря намекарду халос. Ҳисоби бозии 2-0 ба нафи Манчестер Юнайтед буд ки Рагник ӯро дар бозӣ бар зидди Брентфорд иваз кард. Пас шумо ба ман гӯед ки айби Рагник дар чист? Ӯ як ҳамлагареро ки на он қадар бозии хуб дошт аз майдон гирифта, ба ҷояш дифоъгаро вориди майдон кард. Як кори оддӣ ки барои аз даст нодани ҳисоб анҷом дода шуд. Сармураббиро ҳам фаҳмидан дар кор. Дар бозии қаблӣ бар зидди Астон Вилла маҳз ҳамин тағйиротҳои дер сари ӯро хӯрданд ки ҳисоб пас аз 2-0 ба 2-2 баробар шуд. Вале ин сабаби асосии рафтани Криштиано шуда наметавонад. Роналдо ба хотири он аз дастаи шаҳри Манчестер рафтанист ки ин даста танҳо дар зинаи ҳафтум ҷойгир аст. Агар Манчестер Юнайтед дар охири мавсим ба чоргона роҳ наёбад, амлагари Португалия аз дастан меравад. Роналдо орзу дорад ки рекорди легендаи Реал Мадрид Пако Хенторо такрор кунад ва ё аз он гузарад. Хотиррасон мекунем ки Пако Хенто ягона футболбозест ки 6 ҷоми қаҳрамонҳои аврупоиро ба даст овард. Имрӯза Лигаи Чемпионҳо. Гуфта мешавад ки Месси ҳам ҳамин мақсадро дорад. Айни ҳол Роналдо 5 ҷоми Лигаи Чемпионҳо дорад, Месси бошад 4 маротиба дар ин мусобиқа чемпион шуд. Хай окей, Роналдо мехоҳад 6 ва бештар аз он ҷоми Лигаи Чемпионҳоро дошта бошад. Вале бар ивази чӣ? Фаворитони Лигаи Чемпионҳо Манчестер Сити, Бавария, Челси, Ливерпул, Реал Мадрид мебошанд. Магар барои онҳо бозингари 37 сола лозим аст? Танҳо ПСЖ мемонад ки Роналдо метавонад он ҷо бо Месси ҳамроҳ шавад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.